ҳукумати тоҷикистон ба ниҳодҳои қудратии кишвар дастур додааст ки то мӯътадил шудани вазъи бозор содироти пиёз, картошка ва сабзиро қатъиян манъ кунанд. вазири кишоварзии тоҷикистон дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш далели манъи содироти ин маҳсулоти кишоварзиро боло рафтани қимати бархи маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини сокинон ба маҳсулоти кишоварзӣ унвон кард. Локин миқдори ҳам боқимондаи агар дуруст аз рӯи танзим нигоҳ бинем ки истифода барем мерасад. Чуни қимати пиёз дар як Тоҷикистоне дар тамоми давлатҳои минтақаи Осиёи марказӣ ва ҳам дар Қазоқистон ва ҳам дар Ӯзбекистон ва то ҳатто дар Покистону дар Афғонистон ҳам чунин қиматиҳо ҳаст, чунки дар ҳамин моҳи декабр кай вақте ки содирот кардем мо ба минтақаи Афғонистон ҳамин таъсири ҳамин якбора ба нарху наво ҳам худаш расид. вазири кишоварзӣ гуфт сардиҳои ахир ба 10-12% захираҳои маҳсулоти кишоварзӣ зарар расонидааст. ба гуфтаи ӯ дар соли 2022 нисбат ба як соли пеш бештар аз 2500 гектар камтар пиёз кишт шуда буд. Наздик 7000 гектар майдони кишти пиёзе ки дар моҳи сентябр ва октябр кишт шуда буд на он қадар зарар дидааст. Чунки дар сентябр кишт шудаги пиёз аллакай 7-8 тонн 9 барг пайдо карда буд. Мо дар моҳи ноябр 1212 гектар майдони кишти пиёз дар ҷумҳурӣ гузарондагем. асоси ин бо дар вилояти Хатлон аст, наздик 960 гектар. ҳамин дар моҳи ноябр кордаги ҳозир дар вақти гарм шудани ҳаво худашро нишон медиҳад. Чӣ хел хунукӣ таъсир кардааст ба вай. Локин киште ки дар 1400 гектар дар моҳи декабр кордагем ин зарар деги нест. бар изофа дар соли гузашта нақшаи дурнамои ҷамъоварии ҳосили пиёз ки бештар аз 700 000 тонна муқаррар шуда буд иҷро нагардидааст. ҳоло қимати 1 килограмм пиёз то 9 сомонӣ, картошка 5 сомонӣ, сабзӣ аз 4 то 6 сомонӣ боло рафтааст.